ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷай, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Оиди кушода шидани роҳҳои заминӣ миёни Тоҷикистон ва Россия суҳбат мекунам ва ба дигарорам видеоро роӣ кунед, то ки бохабар бошанд. Ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, чӣ хеле ки медонед, ман дар каналам дуюмин конкурси хидмат гузаронидаистам ва дар конкурси ман 11 дона приз мебошад. 10 дона конверти 5000 рубла, якта мошини Lada Priora. Нархи як билет 250 рубл мебошад ва касое ки агар билет харидани бошен, дар нами картаи Сбербанк 250 рублтона мепартоен ва чектона қатъи ному фамилиятон дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунед. Ногуфта намона, касе ки агар 5 та билет бихара, 2 билети дига айноми ма падарка карда мешавад. Бахти хитона бисанҷен ва соҳиби яке аз тӯҳфаҳо бошен. барои нахустин бор аз соли 2020 аз Тоҷикистон на бо ҳавопаймо, балки бо масири арзонтари заминӣ ба Русия сафар кардан мумкин аст, аммо на ҳама аз ин роҳ истифода хоҳанд буд. Шурӯъ карда аз рӯзи 30 март Русия манъи убури марзии заминӣ бо Қазоқистонро бекор мекунад. дар ин бора ситоди фаврӣ оид ба мубориза бар зидди бемориҳо хабар додааст. ҳафтаи гузашта Узбекистон маҳдудиятҳои бемориро барои ҳаракат тавассути гузаргоҳҳо дар марз бо Тоҷикистон ва Қазоқистон бекор намуд. воқеан роҳи заминӣ аз Тоҷикистон ба Русия ки беш аз 2 сол баста буд, ниҳоят комилан озод аст. дар ояндаи наздик хатсайрҳои автобусҳои транзитӣ байни кишварҳо дастрас хоҳанд шуд ва интизори аз саргирии ҳаракати қатораҳо боқӣ мемонад. хабар доданд аз коршиносони рус ва тоҷик. оё лағви маҳдудиятҳо ба ҷараёни муҳоҷират таъсир мерасонад ё ин ки не? ба гуфтаи Улмасов, доктори илмҳои иқтисод, профессор, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман аз долони замин истифода хоҳанд кард, аммо на ҳоло, балки дар миёнаи тобистон. ва дар ин бора хабар доданд ки Федератсияи Россия низ бо Қазоқистон роҳҳои заминии худша кушода мекунад, шурӯъ карда аз 30 март. ва агар поизора дар назар бигирем, чӣ хеле ки гуфтанд, аз тобистон мусофиркашониро ба Федератсияи Россия шурӯъ мекунанд. айни ҳол аз 30 март вақте ки Россия бо Қазоқистон сарҳади худша кушода кард, баъдан маълум мешавад ки мошинҳои транзитии мусофиркашонӣ кору фаъолияти худшона шурӯъ мекунанд ва мумкин аз Тоҷикистон ба Узбекистон сафар кунанд ва баъд аз Узбекистон ба Федератсияи Россия. ва дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё бо мошинҳои шахсӣ сафар кардан мумкин ҳаст ё ки не? мутаассифона дар ин бора дар ахборот ҳичи гуфта шудагӣ нест. интизор мешавем ки иншааллоҳ ишам иҷозат мешавад дар рӯзҳои наздик. ва ягон хабари дигар агар ки мо дастрас намудем, ҳатман баҳри ҳамаи шумо пешниҳод мекунем. ва барномаҳои нави моро интизор бошен, ҳатман дар канали мо обуна бошен. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.